салом алейкум духтаро, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Иншалло ки ҳар яки шумо хуб ҳастем. духтаро, имрӯз вай рафтестем, ҳамроҳи кӯдакон магазин рафтестем. хостам ки кати коляскаи майдаак равам, автобус кати меравам. вақте ки агар автобус набошад, маршруткаи майда кати ҳамин хали коляскаро ҷамъ карда баъд мешад маршруткада ғунҷида мешад мерад ва хостам ягон магазин равам, меха тамошо кунем. Як дучи дар кор буд, ҳавая гирифта баъд хона мебиёем. духтаро, аллакай моҳай магазин баромадагем, остановкада ждат кардистем маршруткае ки омад, хона меравем. рости ҳаво безеб шудагиай, бо иқа борон мезанад, иқа бас мекунад, ҳамин хел ҳавои безеб шудай. духтаро, ина хонада расидем, чӣ хеле ки мебинед, дастам мебинед, чӣ хеле тар шудай. ҳамин аз остановка вай вокзал дафар омадем, борон сахт ки шуд, то хонаро ҳамин хел давида омадем. ман дута ҳамин хел сахрини вата гирифтам, бинед чӣ хеле калони хушрӯй. ҳамин кӯдакода гирифтам, якта боз кушои молоко, ҳамин хел гарох, боз ҳамин чипс кӯдако худашон гирифтанд. баъд салфетка гирифтам. ростем як ду чизи дар кор буд хонада, ҳаваёра гирифтем. аммо асосан магазин барои либоса рафта будем, ҳамон либоси мехостагимона наёфтем. баъд ҳамин як ду чизе ки хона дар кор буд, ҳамна гирифте омадем. аз ҳамин салфетка гирифтам, беҳад салфетка хушрӯяй, шуштаг ё ҳамин кората мекунӣ, чанд бор истифода мебарӣ, ё салфеткаи нағз. боз яктан ҳамин хел вай гирифтам, простин гирифтам, резинкати ҳаст, ина барои кресла дивана гирифтагиам. рости ҳамин рӯи кресла дивана бачаам бисёр ҷазир мекунад. ҳамина гирифтам, рӯяшам хел кашида мемонам. ҳар вақте ки ҷазир шуд, бо ҳамин хел мегирӣ, шута бо мекашӣ. бо яктаи дигар ҳамин хел несквик гирифтам. ҳамин як пачкаш дута дошта, ду пачкаи калон доштай. ҳам як ду чи дар кор буд хонада, ҳамон чизоро гирифтем. рости чӣ хеле ки мебинед, табтар шудем. ҳамин хел ҳама ҷомон тар шуд, кӯдакоям тар шуданд. гуфтам бе аввал ҳамин чизома нишон диҳаму, баъдан ҳамин хел либосия кашем. боз ҳамин хел кепка гирифтам, якта барои шавҳарама ва яктаи дигаро барои бачаҷонама. ҳамин хел кепка гирифтам. рости ба ман маъқул буд ҳамин кепкаи сурх ва хостам ки ҳамин хел кепкаи сурх гирам. боз кросовки сурх ёвам барои бачаҷонама ҳатман мегирам. рости унҷода тамошо кардам, он қадар чизои нағз не, ҳозир ба фикрам борои нағз наовардиам дар магазинҳо. чанд магазин рафтам, боз магазинҳои тоҷикҳо буданд асобина. ҳамон ҷо рафтам, ҳар чизи нағз ростӣ наёфтам. ҳамин хел наскичаҳакҳо гирифтам. ҳамин як донаи наски 29 рубл. акнун намедонам ин патрушка мекарда бошад ё ки не. ҳамин хел бачаҷонамада гирифтам. ман пинеткия нағз мебинам, кӯдак дар худам да ҳамин хел пинеткича барои бачаҷонама гирифтам ва духтаромда наёфтам наскичак. боз якта ҳамин хел футболка барои шавҳарама гирифтам. барои бачаҷонамам кофтам футболкаи нағз наёфтам. баъд ҳамин футболкаҳои пахтагин ҳаст, аз ҳамино барои бачаҷонама дута гирифтам. хай хулос ҳамин хариди мо ҳамиқа буд. дар ин ҷо ман камтарак фатир кардам. мехоҳам ки барои бегония шакаров тайёр кунам. ба орди гандумӣ ҳамин хел фатир шӯридам. чӣ хеле ки як бор гуфта будам, орди гандум шавҳарам ҳамин хел як куҷое оварда. 1 кило гандум ҳамин хел 100 рубл, ҳамна майда мекунам пешада, ҳамин хел метиян орд када метиян ваям 100 рубл. 1 кило орди ҳамин гандумӣ 100 рубл гуфта. рости харидам ба мазза, маъқул шуда мода ва ҳамин имрӯз хостам камтарак шакаро ба ҳамин орди гандумӣ кунам. рости он қадар шавҳари ман нағз намебинад. шакаро, қурто ман дер мекунам. кай вақте ки хоҳарам биёяд, сразу биёам хали кунем хӯрокҳои тоҷикӣ, гуфта ду каса мехӯрем. шавҳари ман сахт гуфта он қадар намехӯранд. ҳамина маҷбур кардам ки биёен якҷоя шакаро хӯрем, як бега. ман ҳамин чизои тоҷикӣ беҳад нағз мебинам. да таваққа неким нағз намебинам, як бӯй мекунад гуфта таваққа нағз намебинаму
ҳамин шакаро бо ҳамин чизои тоҷикӣ кунему дар ҳамин тарелка ягон чизи када хӯрем гуфта. имрӯз бошад мо шакарҳо мекунем дар табақи чӯбӣ. ман сметана кат мекунам. ҷурғот ки надорем, чакаву ҷурғот ки надорем тоҷикӣ, сметанам ҳамин хел дохта, баъд камтар оби гарм меандозам, намак, ҳамин хел ба маза мешад. ранги ҳамин чакае ки об мекунӣ, ранги мазаш ҳамин хел маза мебарояд. ростӣ ба ман мақбулай. акун ин аз мумкин 1 моҳ пеш ман шакарҳо кардагӣ бошам, ина баъди 1 моҳ пас ман шакарҳо боз кардам. ин карат хоҳарам омадагӣ буд, ростӣ успед накардем. инҷа алаф доштем, сера алафу пудина ҳар чӣ кардем, успеди шакарҳо кунӣ накардем. ҳар дафъ ки биёям мо фақат авқотҳои тоҷикӣ мекунем, аппетита худамон мехӯрем. баъд бегонӣ ки шавҳарам меояд, даваё бо дигар хел авқот карда, бо бегонӣ дигар хел мехӯрем. ҳамин карат успед накардем. ако худо хоста бошад, мактабо камтар тамом шавад, камтар янима шавад, баъд хонаи хоҳарам боз меравам. дар онҷаам ҳамин хел чизои тоҷикӣ, чизое ки ба дилмон чизе ҳаст, ҳамна мекунем, мехӯрему. хулос ҳамин хел ният дорем ки Тоҷикистон равем. ростӣ намедонам ки оё метавонем рафта ё ки не. барои ҳамин бачаҷонамам карат ки рафтем, бачаҷонам касал шудагӣ буданд. ин карат ака намедонам, агар худо хоста бошад Тоҷикистон меравем. бо дар он ҷо бисёр хӯрокҳои тоҷикӣ мекунем, ҳамроҳи модарам, ҳамроҳи хуштомадам. ҳар якҷоя шишта мехӯрем. беҳад мехоҳам ки ҳамин хел Тоҷикистон равам. ростӣ зиқи бад шудам, мебинам чӣ хел одамо Тоҷикистон мераванд, ман зиқ мешавам. хай худо ака ба орзуам расем, Тоҷикистонам равем. чӣ хеле ки дидед ман фатиро майда кардам. акнун фатиро бо кафгир майда мекунем. бо ростӣ ако ин намедонам ҳар одам мекунад ё ки не. барои ман шира пайдо кардан ман кафгир катӣ мекобам, барое ки вақте ки шакарҳо мекардан, очамшо шакарҳо мекардан, баъд дадам кафгира биёред гуфта, ба кафгир ҳамин хел майда мекардан, ҳамин хел ба маза мешуд. аз ҳамин сабаб манам мисли дадам ҳамин хел ба кафгир кай ки ҳамин шакарҳо кунам, агар ба кафгир мезанам штоби ширадор шавад, ҳам майда шавад. ҳам барои кӯдак нағз, ҳам барои одами калон нағз. хулос ҳамин шумаам як бор чӣ хел гум дида бароянд ба кафгир майда кунен, ба шумоам писанд меояд. ина ман ду тақсим кардам. як немаша дар тарелка гирифтам, дигар немаша дар ҳамин хел табақ. акнун равғани зағир болашта мекунам. ҳар вақт ҷӯш мекардам, чарах парах кардам, маҷопри рӯған мешуд. ин карат нимкола ҷӯша кардам, штоби ҳама ҷо рӯғанӣ нашавам гуфта. хай ҳамин хел рӯғани зағира болошта мекунем, салатам ҳамин хел болошта мекунем, баъд шишта ҳамроҳи оилавӣ ужин мекунем. шакарҳои мо ҳам қариб тайёр шуд. ба ҳаматон иштиҳои таом дӯстонам. ба хиёлам влогамро ба охир мерасонам. хайр дӯстони азизам, дар амони худо бошем. худо нигаҳбонатон. то влогҳо оянда сарбаланду хунок.